Ассалому алейкум, бо шумо ман Каримова Нигина ва мавзӯи имрӯзаи мо ин роҳнамои новичок дар сетивой, яъне принсипҳои асосии бизнес, ки моро ба муваффақият мерасонад, кадомҳоянд гуфта мегузарам. Якум ин муносибати ҷиддӣ, яъне вақте ки шумо ба ширкати Фаберли ба кор даромадед, шумо бояд ба ин ширкат муносибати ҷиддӣ, яъне ба ин кор худашда муносибати ҷиддӣ кунед. Чунки худи ширкати ҷиддӣ аст, серьёзная компания, компанияи надёжный ҳаст, мукофотпулиҳои калон дорад, маошҳои калон дорад, сайёҳатҳо дорад ва корхонае ки, яъне ширкате ки дар якчанд давлатҳои ҷаҳона худашро муаррифӣ кардааст аз ҷиҳати мусбӣ. Акнун ҳаррӯза меҳнати кардаи мо натиҷа медиҳад. Мисол, агар боғбон боғашро нигоҳубин накунад, вая алафҳои бегуна зер мекунад, яъне касалиҳо, баъдан ҳашаротҳо, яъне дарахтҳо хушк мешаванд ва мева намедиҳанд. Ин чиро нишон медиҳад, ки боғбон муносибати ҷиддӣ накард. Ва дар бизнесам ҳам чунин муносибати ҷиддӣ агар накунем, ана ҳамин ҳашаротҳо, ана ҳамин касалиҳо, ҳамин алафҳои бегуна дар бизнес ино чиянд? Дар бизнес ино шубҳа, бепарвогӣ, бемасъулиятӣ, тамбалӣ, ҳамаи ҳамин бизнеси моро вайрон мекунад ва мо пеш рафта наметавонем. Дуюм ин дисциплина, яъне низом. Мисол биёрем, агар ки шумо варзишгар бошед ва дар ҳафтаи як маротиба машқ кунед, оё шумо чемпион мешавед? Албатта не. Албатта не. Дар бизнесам корҳои хурду калоне ки аз тарафи шумо бояд иҷро карда шавад, ки ба натиҷа расонад. Агар шумо дар группаи корӣ ҳафтаи як маротиба агар дароед, видеоҳоя набинед, видеодарсҳоя набинед, дарсҳоя нахонед, обучения нагузаред, оё шумо ягон чӣ ёд мегиред? Албатта не. Ҳар яке шумое ки вақте ки ба Фаберлик, яъне кори онлайн омадед, шумо ҳатман бояд дар группаҳо бошед, ки шумо бояд маълумоти бештар гиред, шумо бояд таҷрибаи кори як каси дигарро дида ёд гиред ва боз маҳорати худро, то есть свой опыт, таҷрибаи худро бояд зиёд гардонед. Баъдан ана ҳамин дисциплинаи агар ки шумо риоя кунед, то ҳатман ба натиҷаҳо мерасед. Сеюм, хоҳиши сахт. Духтарои азиз, агар ки шумо хоҳиши сахти пулкор кардан, мукофотпулиҳои калон гирифтанро надошта бошед, чунки худи ширкат аз шумо маълумоти олӣ талаб намекунад, забондонитонро талаб намекунад, яъне шаҳри қишлоқӣ, яъне кадом миллат буданатонро талаб намекунад, таҷрибаи кориам талаб намекунад. Лекин ба мо имкониятҳои ҳамаи ина надошта, ба мо имкониятҳои калони пулкоркуниро дода истодааст. Ва агар ки мо хоҳиши сахти калон надошта бошем, хо наставникатон, хо директоратон шумо аз поён тела карда давай кор кун гуфта, ё ки аз боло дастатонро ягон кас кашида бардор кунад, ин бефоида аст. Накнун кӯдаке ки агар шоколад хоҳад ё қанд хоҳад, вай шоколад дар баландиам бошад, агар кӯдак курсиро кашола карда оварда қандро аз боло мегирад. Яъне ин чизро ба ӯ ҳеҷ кас наомӯзондааст, лекин хоҳиши сахти вай кӯдак роҳи ҳалли инро пайдо кард. Ва вақте ки шумо хоҳиши сахти қавӣ дошта бошед, албатта роҳи ҳалли вай пайдо мешавад. Чорум, вақт. Дар бизнес барои ба натиҷаҳои хуб расидан сармояи асосӣ ин вақт аст. Онро дуруст тақсим кунед, ба корҳои фоидаовар, ба корҳои муҳиматонда равона созед. Вақтро ё меёбанд, ё ин ки аз даст медиҳанд. Барои мо ҳама бар баробар 24 соат вақт дода мешавад. Шахсе ки қавӣ аст, вай ҳатман вақташро меёбад. Баҳонае ки вақт нест, мегӯянд танҳо ба он шахсоне аст ки намехоҳанд. ғайрат, не ҳатто чизе ки ғайри имкон менамояд, ғайрат, кӯшишу ғайрат онро тағйир медиҳад.
мисол марде дар деҳа ҳар рӯз бо бел кӯҳро меканд, то ки ба деҳа об гузаронад. одамон онро масхара мекарданд, механдиданд, вале баъди якчанд сол об кушода шуд ва деҳа бо об таъмин шуд. яъне кӯшишу ғайрати ин мард ба натиҷа расид. яъне ҳаррӯза қадамҳои хурд ба натиҷаҳои калон расид. яъне ғайрат ин калиди натиҷаҳои калон аст. анакун шашум, хатогиҳо мактаби ҳаёт. Ман инро чунин номидам, ки хатогиҳо ин мактаби ҳаёти мост. яъне дар ҳаёт, дар зиндагӣ, дар корҳо мо бисёр бо хатогиҳо дучор мешавем. яъне ягон кор бехатогӣ намешавад. хатогиҳо ин душмани мо нест. хатогиҳо ин дӯсти пинҳони мо аст, ки агар ки мо онро гӯш кунем, моро ба муваффақият мебарад. чунки ҳар як радде ки, ҳар як эътирозе ки, ҳар як ҷавоби не, ҳар як шикаст ин як қадам ба таҷрибаи бештар аст. яъне мы учимся на своих ошибках, гуфти Русон. яъне дар корам, дар ҳаётам роҳ ба натиҷаҳои калон бехатогиҳо вуҷуд надорад. То есть всё равно шумо ба хатогиҳо дучор мешавед ва ҳамаи инро бояд, ин як мактаби ҳаёт аст. ин мешавад, ин гуфти вай буд, ҳаст ва мешавад ва инро бояд қабул кард. ҳафтум ин сабр аст. сабр ин калиди ҳосили ширин аст. мисол, агар ки тухми себа мо мекорем, аз вай мева ҳосил намегирем. соли аввал вай реша сахт мекунад, баъд шох мерӯёнад ва ягон сол пас баъдан мева медиҳад. дар ҳаётам, дар бизнесам на ҳама кор яъне фавран иҷро мешавад, то есть быстро намешавад. чӣ қадр ки ман мегӯям, баъзеҳо дер мепазанд, баъзеҳо тез мепазанд. барои ҳамин дар бизнесам ҳамин аст. ки шумо дар аввал ягон душвориҳо ба хаттогиҳо ба дучор мешавед ва бесаброна, то есть бетоқат мешавед, ёки ягон кор агар ба хост дилатон нашуд, и всё, ба ҳамин типа крест мемонед ҳамачида. Не, камакак сабр кардан дар кор аст, чунки бесабр намешавад. ва охирон ин системаи корӣ, яъне ба кадом мисол ширкат, ки командае ки омадед, мисол ба Фаберлики мо ки омадед, ҳатман бояд вай команда системаи корӣ дошта бошад, ки ба шумо ҳамон чиза пешниҳод кунад. яъне бенақша, баъзе вақт ки меоянд ва мегӯянд, ки то есть дар ҳайратанд, ки корро аз чӣ сар кунам ва бояд чӣ кор кунам. барои ҳамин системаи корӣ, яъне нақшаҳои асосӣ, иҷрои онҳо, пай дар пайи онҳо, яъне ҳамун стратегияи иҷрои онҳо, ҳар як коре ки дар ҳамин Фаберлик кардан дар кор аст, ҳамин системаи корӣ бояд шумо аз худ кунед. раҳмат барои диққататон.